муассиси давлатии колледжи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд таҳии фаъолияташ бисёре аз санъаткорону ҳунармандон, сарояндагону навозандагонро ба камол расонидааст. имрӯз низ дилбохтагони санъату мусиқиро ҷамъ намуда барои онҳо сабақ меомӯзонад. дар муассисаи мазкур устодони зиёди варзидаи соҳаи санъату мусиқӣ кору фаъолият мебаранд. ҳамин даргоҳи ҳунар боис гардида, ки бештарин ҳунармандон дар саҳнаҳои калони давлатҳои гуногун ҳунару истеъдоди худро муаррифӣ намуда, кӯҳанбунёд будани фарҳанги миллати тоҷикро нишон доданд. имрӯз дастпарварони ин боргоҳи маърифат 95-солаги таъсисёбии онро ҷашн мегиранд. дар доираи ин ҷашнвора конфронси илми амалӣ доир гардид, ки он ба 35-солагии фаъолияти эҷодии як нафар устоди санъати тоҷик, рассоми варзида Саид Анвар Саид Исломов бахшида шуд. дар ҳамоиш устодони ҳунар ва санъат, намояндагони вазорати фарҳанг, муассисаҳои таълимии олию касбӣ ширкат варзиданд. гуфта шуд, ки коллеҷи санъат яке аз боргоҳи илму ҳунар аст, ки дастпарваронаш на танҳо дар қаламрои ҷумҳурӣ, балки берун аз он шӯҳратёр гардида, на танҳо санъати мусиқӣ, балки санъати рассомиро низ дар намоишгоҳҳои байналмилалӣ нишон дода, аз соҳибҳунар будани мардуми тоҷик дарак медиҳанд. ин кадрҳои болои қад тавонистанд, ки на танҳо обрӯи нуфузи тоҷикистонро дар минтақа, балки дар арсаи байналмилалӣ бо ҳунари худ, бо истеъдоди худ, бо ҳамон касбу завқе, ки аз ин боргоҳи ҳунар аз худ карда буданд, имрӯз нишон доданд. дар ҳақиқат барои рассоми моҳир шудан баробари истеъдод ҳамчунин донистани нозукиҳои он муҳим мебошад, зеро эҷоди асари санъати тасвирӣ аз ҳар як рассом назари касбиро тақозо менамояд. он асарҳое ки то ба ин дам офариданд, ҳамаи онҳо барои мардум муаррифӣ карда шудааст. дар конфронс дигар иштирокдорон низ оид ба рушду пешрафти соҳа ва побарҷо гузоштани санъати асилии ниёгон сухан намуда таъкид доштанд, ки бо талошу ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фарҳанги миллии мо заминаҳои устувор дошта бо таъриху анъанаҳои қадима ва гуногунрангиву хусусиятҳои хоси худ, аз ҷумла осори хаттии нодир, мусаввараҳои камназир, мусиқии шашмақом, фалак ва садҳо дастоварду падидаҳои дигари ҳунару адаб имрӯз дар ҷаҳон машҳур аст. дар арсаи монументалӣ, нақшунигорӣ, гуфтам мумкин дар тамоми ҷодаи санъати тасвирӣ фаъолият бурда метавонад. амалҳои иҷро кардаи ӯ монументалиш шаҳрҳои Душанбе, Данғара ноҳӣ ороиш дода буд, ҳоло ба мардум зебогиро нишон медиҳад. сафи устодоне, ки насли наврасро ба шоҳроҳи ҳунару эҷод раҳнаму месозанд, дар коллеҷи мазкур зиёд буда, онҳо барои сайқали истеъдод ва ташаккули зеҳнии шогирдон тамоми нерӯ ва таҷрибаи кори худро истифода мебаранд. 35 соли фаъолиятам ба 95-солаги муассисаи мо рост омад. беҷо хурсанд ҳастам, чунки ин рӯзи таърихӣ мебошад. ифтихор аз он медонам, ки шогирди мо дар Федератсияи Россия, Америка ва берун аз ҷумҳурӣ кор ва фаъолият мебаранд. санъату миллати тоҷикро имрӯз дар арсаи байналмилалӣ мешиносанд ва дар оянда хоҳанд шинохт, ки ин аз он шаҳодат медиҳад, ки ҳунармандони мамлакатҳои Осиёи марказӣ ва Аврупову Осиё рӯ овардан ба санъати миллии асили тоҷикӣ. дар идомаи чорабиниҳо ба муносибати 95-солагии муассисаи давлатии коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд дар театри давлатии маҳсака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ консерти ҳисоботии омӯзгорону донишҷӯён баргузор гардид. ба шодбошии ҷомеи коллеҷи мазкур намояндагони вазорати фарҳанг, ректорони муассисаҳои олии пойтахти кишвар, аз ҷумла Консерватории ҷумҳурии Тоҷикистон, Донишкадии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон, намояндагони раёсати фарҳанги вилоят ва дигар шахсон иштирок ва суханронӣ намуданд. дар ҷараёни табрикот якчанд нафар собиқадорони муассиса, пешсафони соҳа, омӯзгорони пуртаҷриба, ҷавонони соҳибкасб, ки баҳри рушду пешрафти санъат ҳиссаи арзанда гузоштанд, бо нишони аълочи фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон ифтихорномаву сипосномаҳо, ҳамчунин бо ифтихорномаву сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокими давлати вилоят қадрдонӣ гардиданд. дар консерти ҳисоботии омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд мувофиқи барнома 20 номгӯи суруду мусиқиҳои ҷаззоб манзури аҳли нишаст гардонида шуд.